дуюм савол чунин аст устод, дар масҷиди мо хатм мешавад ва дар вақти таробеҳ сафҳо пароканда мешаванд. Ин дуруст аст? Не, дуруст нест. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки атимму суфуфа ал-ула фал-ула, ал-аввала фал-аввал. дар дигар ривоят сафи пешро пур кунед, сипас сафи баъдинеро. ва фазилати саф дирӯз мо як навори кӯҳнамо нашр шуд. гуфтем ки кадом одамое ки дар меҳмонхонаҳои Макка намоз мехонад ва ям 100 000 савоб мегирад. Гуфтем як одам дар зери шарҳаш навиштааст ки ихел нагӯед домлои мардум сони намерад ҳарамба гуфтааст. охир он одам агар гапа фаҳмад ами савола намедод. ман унҷо гуфтам ки кадом одаме ки дар сафи аввали Каъба намоз хондааст, як одам дар сафи дуюм хондааст, фарқи ҳаминҳо аз замин то осмонанд. фарқи сафи яку сафи ду аз замин то осмона. ҳоло мондааст ки охири ҳарам, рӯи ҳавлии ҳарам ё ҳу мерад гаснисаҳо, меҳмонхонаҳо. уни фарқаш кам аз 100 000 харас, ин 100 000 мерс аст масалан. рақамаш 100 000 аст, лекин фарқ дорад сифаташ. як фаҳм гиретон бародаро. хоб чӣ буд суол? Диди мо солим мемонад домло, дигар сафҳо пароканда мешаванд. Мардум пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки агар ду одам аз дари масҷид баробар даромаду дид ки дар сафи пеш фақат ба як нафар ҷо ҳаст. ҳама мехоҳад сафи якум савобо бояд гирад одами мусулмон. хоб ин ду кас баробар даромада аз масҷид, баробар ба саф омад, диги як нафари онҳо меғунҷад унҷо. агар мисалан ҳозир дар масҷидо мо мебинем ду кас фаразан ҳамун ҷоу мегузаштагӣ шавад, ҳар душам якдига ту гузар мегӯяд. ҳоло мондааст ки дар масъалаҳои динӣ ва савоб якдигария гузарондан мумкин нест. бале шумо дар маърака рафтагӣ бошед, ҷои болова метавонед дига касе шинонед, ё автобусанда шитед, як ҷои нишаст аст, шумо ду нафар рост истодед, барои дарои дига кас диди хуб аст. лекин дар ибодат ва дар қурбат, яъне ба Аллоҳ таоло дар вақте ки наздик мешед, дар савоба натиҳед ба ягон кас, худатон гузаред. ҳатто масъалаи падара уламо зикр мекунанд. падар кади шумо омадед ки гузарад, гуфт падар беам ҷота натиҳ мекунад. баъзе уламо мегӯянд майли падар ба ҷота те, ғайри падар дига кас ба натиҳ мекунад. сафи пеш бо ки ту барах омади, ту сазовор. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд агар мардум қадри сафи пешро медонист, сипас ду нафар аз дохили як масҷид баробар омад, ба як ҷо ду кас сазовор, ҳар душам ман мегирам гуфт, унҷо як нафар меғунҷад. агар инҳо қадри сафи пешро медонистанд, байни ҳамдигар ба назди қозӣ рафта қуръа партоива розӣ мешуданд. яъне қуръа мепартоед, кадомиша номаш биромад, ё сафи якум сафи пеш менависед, якта коғазчо, якташ ба ҳичи не, марҳамат гир гирифт, кадомиш ба сафи пеш фурӯд, ҳамун яъне меистад. агар шумо қадри сафи пешро медонистед, ба ҳамин корро розӣ мешудед. мо ки намедонем, бепарво ҷое ки муносиб омад меистем, акса ҳатто гузар мегӯем. ин аз сабаби надонистан аст. бинобар ин сафое пур кунедон. ва худи имом ҳам масъул аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аллоҳу акбар намегуфтанд то модоме ки ҳатто дар байни сафогоҳҳо роҳ мегаштанд, сафои рост мекарданд. суддул халал, холигиҳое пур кунедон. вала тадару фуруҷати лишайтон, барои шайтон холигӣ намонедон. истақиму, рост шаведон. савву суфуфакум, сафҳоро рост кунтон. латусаввунна суфуфакум ав латухалифанна аллоҳу байна вуҷуҳикум. ё сафа рост мекунед, ё Аллоҳ таоло байни рӯйҳоятон ихтилоф меандозад. сафа рост кардан итмаму суфуфи мин тамами салоҳ, сафҳоро пурра кардан аз мукаммалии намоз аст. намозтон хоҳед ки пурра шавад, савобаш азим шавад, сафа пур кунед. бале